ин оғози дарси хонандагони синфи даҳуми муассисаи таълимии рақами 16 шаҳри Хуҷанд мебошад. Ҳамарӯза анъана шудааст ки қабл аз оғози дарс хонандагон суруди миллиро зинда месароянд. Омӯзгорони ин муассисаи таълимӣ барои аз арзишҳои миллӣ огоҳ намудани хонандагон як вақти муайян ҷудо мекунанд. ба ҷуз ин пеш аз оғоз кардани дарс дар васфи Тоҷикистон ватан пешвои миллат шеърҳо қироат гардид. Ояндаи ҳар кишвар дар дасти ҷавонон ва насли наврас аст. Тарбияи ҷавонони ватандӯст бошад ба дӯши соҳаи маориф гузор шудааст, яъне барои дар хонандагон бедор кардани ҳисси ватандӯстӣ хиштаншиносӣ соҳаи маориф фаъолиятро бояд густурда ба пеш монанд. беҳуда ниёгони бузурги мо нагуфтанд: ҳар ки ватанашро дӯст надорад, номус надорад, ва ҳар ки номус надорад, бахт надорад. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста ба мансубият бояд ҳар як рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро эҳтиром ва муқаддас намояд. дар синфҳои поёнӣ низ омӯзгори синфҳои ибтидоии дарсро ба ҳамин тарз оғоз карда мафҳуми ватан ва муқаддасоти Тоҷикистонро ба хонандагон фаҳмонид. Хонандагон низ вобаста ба ин мавзӯъ шеъру гуфтор қироат карданд. дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд зиёда аз 1287 нафар хонандагон таҳсил доранд. Ҳама сола хатмкунандагони ин муассиса ба донишгоҳҳои олии кишвар дохил гардида барои обод кардани кишвари худ фаъолият мебаранд. огоҳ будани насли наврас аз арзишҳои миллӣ имкон медиҳад ки роҳи дурусти зиндагиро интихоб намуда дар обод гаштани ватани худ саҳмгузор бошанд. мо омӯзгорон вазифадор ҳастем ки дар оғози дарс 3-4 дақиқаи вақти худро барои арҷ гузоштан ба муқаддасоти Тоҷикистон саҳмгузор будан, ба корҳои хайр, яъне хонандагонро ба корҳои нек ҳидоят намудан равона созем. тибқи супориши вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани арзишҳои фарҳангӣ, ифтихори ватандорӣ, гиромидошти суруди миллӣ ба раёсат ва шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо дастур дода шудааст ки дар оғози ҷашнҳои давлатӣ, конфронсҳо, семинарҳо, маҷлисҳои васеъи аҳли маориф, ҷамъомадҳои пагоҳирӯзӣ, саршавии машғулияти якум дар муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои томактабӣ суруди миллӣ бояд ба таври зинда садо дода шавад. гузориши Гулҳаё Камолзода, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.